дар кори семинар машварати омӯзгорони фанни физика ки дар литсеи ворисони синои шаҳри Турсунзода баргузор гардид, шоиру нависандагони шинохтаи ҷумҳурии Тоҷикистон, намоядагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, омӯзгорон ва китобдорони китобхонаҳо ширкат доштанд. бо ташкил намудани як намоиш бахшида ба эълон гардидани солҳои 2020-2040 ҳамчун 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи маориф дар толори литсей, омӯзгорони хонандагон корҳои ихтироъкардаи худро ба маърази тамошо гузоштанд. дар ҳамин литсей таҳсил менамоянд. мо бо ҳамроҳи муаллими физика ҳамин экскаваторро сохтем ки аз таҷҳизотҳое ки дар соҳаи тиб истифода мебаранд омода намудем, аз шприц ва система, яъне мо таи инро аз тахта омода намуда истифода мебарем. кӯшиш мекунем ки ҳамеша бо баҳои хубу аъло таҳсил намоем. мо ҷавонон ҳамеша тайёрем ки ба халқу ватани худ ҳамеша хизмат намоем. иштирокчиёни семинар аз фаъолияти литсей ва аз дарсҳои хонандагон шиносоӣ намуда ба шароит ва рафъи таълиму тарбияи ин дабистон баҳои баланд доданд. якҷоя бо талабаҳои синфи 11 макети литсеямонро сохтем. аз ин иборат аст. мана инҷа ба даромадгоҳи асосӣ 3 гектар иборат буда аз соли 2016 мо фаъолият дорем. дар ин литсей ҳозир мо хеле муваффақиятҳо дорем. ба литсейҳои пешқадам мо баробар шудем. дар олимпиадаҳо, дар озмунҳо, дар ҳамаи мусобиқаҳо мо ҳозир ҷо гирифта дар сатҳи ҷумҳурӣ хеле ҷойҳои баланд гирифтсодем. дар семинар ҳар як баромадкунанда бо маърузаҳои пурмуҳтавои хеш вобаста ба дастовардҳои ба даст омада ва ташаббуси навбатии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эълон намудани озмуни нав илм фуруғи маърифат ва солҳои 2020-2040 ҳамчун 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи маориф баромадҳо намуданд. мо доир ба ин пешниҳоди пешвои миллат на ин ки як конфронс, балки дарсҳои иловагиро бештар ба роҳ мондагӣ ҳастем. инчунин хонандагонро барои хондани асарҳои бадеӣ ташвиқоту тарғибот бурда истодаем. ба наздики дар китобхонаи литсей зиёда аз 2000 китобҳои бадеӣ харидорӣ намуда барои хонандагон пешкаш намудем ки имрӯзҳо хонандагони мо аз китобхонаи литсей аъзо шуда китобҳоро дастрас намуда истодаанд ва инчунин барои боз ҳам баланд бардоштани савия ва инчунин савияи дониши хонандагон ва инчунин иштироки онҳо дар озмунҳо кӯшиш ба харҷ дода истодаем. дар охири семинар машварат аз ҷониби омӯзгорони хонандагони литсеи ворисони Сино ба ҳозирин як барномаи фарҳангӣ иборат аз шеъру тарона ва саҳнаҳои ҷолиб намоиш дода шуд.